салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро аз сомонаи оила тиҷе манзуратро месозем. бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншом. санаи 28 феврали соли 2023 дар коғи суруш бо ибтикори Суруш медиа бахшида ба поси хотири ҳунарманди шинохта шодравон Баҳром Ғафурӣ таҳти унвони ёди ту ҳаргиз наравад консерте баргузор гардид. یادی تو هرگیز نرود از دل غم زده عشق تو بیرون نشود بی وفایی تو برخواد بیرم سوزش سینه همازی دل موضوع نشود عمر من дар шоми пости хотири Баҳром Ғафурӣ падару бародарон, фарзандон, ёру дӯстон, ҳампешагон ва мухлисони сершумори Баҳром Ғафурӣ ширкат варзида аз Баҳром ҳамчун ҳунарманди нотакрор, дӯсти беҳтарин ва бародари қадрдону падари меҳрубон ёд карданд. вале дар рафти чорабинӣ бародари Баҳром Ғафурӣ Анвар Ғафурӣ гуфт модараш натавонист иштирок кунад. модари шодравон гирьякунона гуфтааст ки ман наметавонам дар консерте ки дар бораи писарам сухан мераваду шеърҳои ӯро мехонанд иштирок намоям. дар рафти консерт ситораҳои эстрадаи тоҷик хотироти худро аз замони ҳамнишинию ҳамкории эҷодиашон бо Баҳром Ғафурӣ қисса карданд ки он хотиротро шумо метавонед аз сомонаи Инстаграм ва Фейсбуки Оилатиҷе тамошо карда бошед. санъаткорони маъруфи тоҷик таронаҳои гӯшнавозу дилфиреби Баҳром Ғафуриро бозхонӣ намуда бори дигар собит сохтанд ки ҳунарро завол нест ва ҳатто марг ҳам наметавонад хотираи як ҳунарманди асилро аз ёду дилу дидаи мардум бизудояд. аз он рӯз ки аз ман рамидӣ дами хушрӯзу осоиш надидам ту рафтӣ вале он қиссаҳоро ба хуноби дили зорам кашидам ту рафтӣ вале он қиссаҳоро ба хуноби дили зорам кашидам бубахшо. хеле насиҳатҳо мекард ки бачаам ҷураи ту дӯсти ту падари ту маюм аз оне ки як бегонаро ҷура мегирӣ советҳои маслиҳатҳои дигар вайро гӯш мекунӣ. хубуш чӣ маслиҳате дорӣ чизе ки дар дил дорӣ мара гап зан мегуфт. аз марги Баҳром Ғафурӣ аллакай қариб 3 сол гузашта бошадам ҳунари воло ва таронаҳои ҷовидонааш ёди Баҳромро ҳамеша дар дили ошиқони санъати асил зинда хоҳад дошт. беҳуда нагуфтанд зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист каз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Соро Аҳмадова сарояндаи ҷавону хушовози тоҷик аст ки бо сурудҳои дилнишини худ дар байни мардум маҳбубияти хешро пайдо намудааст. ҳар шаб аз синаи ман тири бало мегузарад ту чӣ донӣ ки дар ин сина чиҳо мегузарад. сурудҳои дилнишини ин бонуи зебо ҳамеша дар дили мардум роҳ меёбад. рӯзи гузашта Соро Аҳмадова дар ютуб-канали Суруш медиа таронаи нави худро бо номи модар бахшида ба рӯзи модарон пешкаши мухлисони созу навояш гардонид ки дар 13 соат зиёда аз 15 000 нафар тамошо карда ба ҳунари волои ин сарояндаи ҷавон аҳсану офарин хонданд. дар ҳақиқат Соро Аҳмадова яке аз сарояндаҳои ҷавон буда дар оянда умеде ҳаст ки барои рушди санъати тоҷик саҳми босазои худро гузорад. валиҷон Азизов яке аз сарояндагоне аст ки дар байни мардум тавонистааст бо сурудҳои дилнишини худ маҳбубияти худро пайдо созад. садои ман навои ман барои ту ҳам овози ман биту шоми ман
таронаҳои валиҷонро дар ютуб миллионҳо нафар тамошо карда ба ҳунари ин ҷавони тоҷик баҳои хеле баланд медиҳанд. Як рӯз қабл Валиҷон Азизов дар ютуб канали хеш таронаи нави худро бо номи Модар бахшида ба рӯзи модарон пешкаши мухлисони хеш гардонид ки дар як шабонарӯз зиёда аз 25 000 нафар тамошо карданд. Ин тарона дар рафти консерт дар Коғи Сурушки санаи 10 декабри соли 2022 таҳти унвони бо ман бимон бахшида ба 20-солагии фаъолияти Валиҷон Азизов баргузор гардида буд сабт шудааст. مادری افسانه گویم مادری با آبرویم فزیان دستی دعایم. мо ба Валиҷон Азизов дар корҳои эҷодиаш барору бурдбориҳо хоста умед дорем ки дар оянда боз ҳам бо сурудҳои дилнишини худ мухлисонашро шод мегардонад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оила тиҷе интизор бошед.